фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии ҷудуди халқ андалеб дар ноҳияи нуробод бо намоиши ҳунарҳои мардумӣ оғоз гардид. дар саҳни бинои бахши фарҳанги ноҳия аз ҷониби ҳамаи ҷамъиятҳои ноҳия ҳунармандон маҳсули меҳнати худро ба намоиш гузоштанд. ҳайати ҳакамон аз намоиши ҳунарҳои миллӣ аз қабили гулдӯзиву кашидадӯзии чеварон, намунаҳои кандакорӣ ва ҳунари дуретгарии устоҳои чирадаст дида намуданд. фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ андалеб 2023 ки имрӯз дар саросари кишвар баргузор мегардад, дар ноҳияи нуробод низ доир гардида истодааст. гуфтанӣ ҳастем ки фестивал озмун дар низомномаи худ баҳри дарёфти чеҳраҳои нав, баҳри он санъаткороне ки имрӯзҳо дар ҳар як деҳоти дурдасти ноҳия ба як кунҷи фаромӯшиянд, онҳо рӯи саҳна меоранд ва худи вақт исбот намудааст ки аксари ҳофизоне ки имрӯз ва ҳофизии халқии ҷумҳурӣ расиданд ва як қатор ҳунарпешагон низ аз ҳамин фестивал озмунҳо гирифта шуданд. яъне ки ин бисёр мақоми хуб дорад ва бояд ки мо баҳри эҳёи санъати миллӣ ва баҳри дарёфти чеҳраҳо ин гуна фестивал озмунҳо доир гарданд ва бисёр саривақтие низ ҳаст. пас аз намоиш қисмати адабии фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии андалеб аз ҷониби ровиёни хушсадо оғоз гардид. истеъдодҳои ҷавон 12 номерро бо маҳороти баланд иҷро намуданд. ҳадафи асосии баргузории фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии андалеб эҳёву рушду такомили ҳунарҳои миллӣ ва расму оинҳои тоҷикона, рушду равнақи фарҳанги миллӣ ва ташвиқу тарғиби тамаддуни гузаштаву имрӯзаи халқи тоҷик унвон мешавад. ҳайати ҳакамон андалебро тарғибгари санъати миллии тоҷик муаррифӣ намуданд ки маҳз дар ҳамин гуна озмунҳо чеҳраҳои нави санъат дарёфт мегарданд. мақсад аз баргузор намудани чунин фестивал озмунҳо ин пеш аз ҳама бедор кардани ҳисси ватандӯстии сокинони мамлакат мебошад ва имрӯз ин чунин чорабиниҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳо дар сатҳи баланд баргузор гардида истодааст. ҳаваскорони ноҳия тавонистанд ҳунари болои хешро нишон диҳанд. барномаи озмун аз ҳунари раққосӣ, навозандагӣ, ҳаҷми мутоибаро дар бар гирифта чеҳраҳои нав дар фестивал озмун бо омодагии хуб баромад намуданд. қисмати бештари шартҳои озмун аз ҷониби ҳакамон сазовори холҳои баланд гардиданд. баромади ҳунари ҳаваскорону ҳунарварони ноҳияи нуробод аз барномаи рангини таронаву суруд, рақсҳои мавзун ва саҳнаҳои ҷолиб иборат буда, иштирокчиён тавонистанд санъати болои хешро нишон дода сазовори баҳои баланди ҳакамон гардиданд.